салом алейкум ашари левакан, мардуми шариф Озбекистон. дар экран як бано мухолифи дига, як последний одам, шогирди Иқбол. хеле ки Шарипов Ҷамшед мега спонсори Муҳаммадибой Садриддин ҳар моҳ 550 евро картаи Иқбол намезгарона. Ту худ гуфтаги будаи Алмаз на як маърака. Алмаз, медони барои чӣ ма тра последний одамат мегӯям? Мо мардуми шарифи Озбекистон медонем ки шумо бано мухолиф тоҷик ҳамат последний одаме, ҳамат як балаболе. ина мо медонем. видеоро тамошо кар Алмаз. гап намезанам анилу рӯйд карда шавад ба Тоҷикистон равон карда шавад. ман ҳамин кор агар накардам, ман последний одам. ина мегапам Алмаз, айбайн як сол гузашт. Ту се моҳ гуфта будӣ. баъда эфир ман тра занг задам ки Алмаз кори хато кардӣ. ту гуфтан наметунӣ. ки ту гуфтӣ ки ман политикам, ки ман тра баном политикат мегӯям. як деҳқон бачаи барои политика 100 сол дига дар кор дада. Алмаз, ки ту дод задӣ ки ман ёро ҳамаша депортатсия мекунам. ки ман тра ваъда додам ки аҷасад ҳеч чӣ намеяд. ту дод задӣ ки барои чӣ имрӯз Ҳусейн Ашур дар Турсия хона мехарад, якҷо пул меёбад. ман гуфтам ки Ҳусейн Ашура чақанаша ки депортатсия мекунад. айбайн як сол гузашт. хап ҳастӣ Алмаз. ту худ гуфтӣ ки барои Кабирзодо Муҳиддини Кабирӣ дар Франсия 2 миллион евро дар як ресторан харидаги будаи бачааш. сухани тай. бо ман тра бисёр ёрдамо додам. гуфтам ки як магазинаш 400-500 ҳазор евро места. чхел ки хоҳари Лайло биромад гапои маро зад. Алмаз, последний одам. ту агар номус медоштӣ, мебиромадӣ барои қазияи хоҳари Лайло гап мезадӣ. ту як балабол одам ҳастӣ Алмаз. ира ман гуфта будам, ина бо мегӯям. гап намезанам анилу рӯйд карда шавад ба Тоҷикистон равон карда шавад. ман ҳамин кор агар накардам, ман последний одам. ина мегапам байрам дадасӣ ман ёрдамат мекунам. ман шометим буд. ба худо қасам ин се моҳ кардаги дар Тоҷикистон харидагиёр па а як лав сар мекунӣ. ту мепурсӣ мана ному фамилия дар Тоҷикистон чӣ харида Европа ҳамаша метимад. ман тура айлав чӣ ки ман айси алон шумо ким тавису бура ортап кун. Алмаз, последний одам. худат ҳасти охир бо нагӯй ки Соқов Аюб туҳмат кардест. барои Кабирзодо кай мебурад гап мезанӣ? ту худат гуфтӣ ки Соқов Аюб бояд мо як ҷошем зидди Кабирӣ барот сабарем. ман бурдестам Алмаз. но ту Алмаз последний одам. тарсидӣ. тайюб карда дуромадӣ. чхел имрӯз баном мухолифи тоҷик тайюб карда, баном блогерои тоҷик, баном муҷоҳидо, баном домлову дигаш ки якташ намебурад зидди баном мухолифо гап зада. дига ҳамаш медонад чӣ мехоҳанд баном мухолифи тоҷик. ҳамаш трусанд. трус будан трус мемонанд. ина ман гарантитон медам ҳамватанони азиз. садқаи хубиёи падари миллат кунад ҳаматона. касе ки имрӯз хап ҳастед. 3-4 саге ки биромада имрӯз ҳақорат кесай, мо ора ҳисоб намекунем. курнамако кур мешед. баъд ман шуморо саломтон медам. Алмаз, последний одам. и одам тарсондад. ман ба гап местам. Алмаз, последний одам. ман то охира зидди Муҳиддини Кабирӣ баротса мебарам. то охира. агар точка намонам, ман хаб намекунам. тақлам бубуро барои як магазинаш гап зан. ман бигӯмад ки Алмаз ту мардӣ. хайрат
як нафартон буромад Шарипов Ҷамшед буроварден амура наркоманаш гуфтен, девонаш гуфтен ки 4 сол да бартон буд, бомжаш гуфтен, заденаш. Алмаз последний удам. Бё барои бизнесе ки дар Турсия дорад бачаи кабири. Номи фирмаш пудра, женский косметика. Та худод гуфте ки Соқофаю 2021 фақат 4 миллион еврода бор заказ карда. Баъд Иқболи Атпушин мебура мега ки Кабири як простой депутат буд. У вақте ки Кабири кор мекард $100 ойлик доштам депутато ё не. Агҷо ёфт фақат як бизнесаш ба як заказ кардани бор 4 миллион евро. То худ гуфте ки 4 склад Соқофаю пури женский косметика. Алмаз чӣ гапе ки ту задӣ хоҳари Лайла биромад гап зад. Соқофаю марде. Ту марди, Алмаз? Не, ты як последний удаме, последний фоҳиша Европа шидаги. Алмаз Атпушни нашад ҳаёт. Ранги Муҳаммад Бои Садрдин. Алмази последний удам. ҳамватанони азиз, як ҷавон ташаккур.